Салом алейкум, дӯстони азиз, хуш омадед ба шабакаи Оламӣ. Дӯстони гиромӣ, мошинбозори Душанбе аст. Шумо тамошо доред аз шабакаи Оламӣ. Ман Нефуз ҳастам бо шумо ва аз ин рӯз иборатан дигар дар ин канал мошинбозори зинда мебарояд. Яъне ман Нефуз аз Душанбе ба Оламӣ видео ворид мекунем. Мошинбозори зинда ба навор гирифта. Барои ҳам қадар канал ҳатман обуна шавед ва ҳатман дастгирӣ кунед бо лайкотон. Дар канали некам обуна шавед, дар ӯзам видеои мисол мошинбозор бо омадан мегирам. Гап аз ёд намекунем, барои азиз, исорати бо фароғат марҳамат видеоро сар мекунем. Рафтем. Агар шумо хоҳем приложение 1xBet-ро дар телефонтон скачать кунед, ба ссылкаи дар таги ин видео будагӣ дароен ва бемушкилӣ ҳам барои iPhone ва ҳам барои Android скачать кунед. Ин приложениеро танҳо ай ҳамин ссылка скачать карда метавонед, барое ки дар Play Market ё App Store бисёр ай хели приложениеҳо ва ё дурӯғанд ва ёро мошенникҳо сохтагианд. Баъди скачать кардан ба приложение медроен ва регистрация мекунед. Быстрая регистрацияро интихоб мекунед ва баъдан номерои телефонтона менависед. Валютатонро интихоб мекунед, сомонӣ, доллар, рубл ё ягон чиз дигааш. Баъди регистрация шотона пур мекунед. Давомаш дар рӯи экран. 95 сол Nexia. Корейский. Кондиционер кнопкаш ҳаст, ба фикрам ки худаш нест. Механика 252 ҳазор пробег. Насад 39, 33, 35, 91. Дай бонус. Задний вид камера 96 сол. 93 477 47 47. Моторш 1.6 ай Астраҷи задагай. Бахшиш. Ина барои мотор чизиш 310 ҳазор пробег, механика. Кондиционер кор мекунад ака? Дора? Кор намекунад? Кор нам, проверкаш накарда. Ясно. Дискош ҳам ки ай сирги дискош фақат. Дискош ҳам Астраҷи? Диско ҳам Астраҷи. Кузов ждалносай тамом. Номеро ҳам пушти, номеро ҳам пушт нест, ага авая чанд та мегин? Ира ҷои шидиш 15. Ҷои шидиш 15. Ана гап. Шид, шид гап нест. На 14 бародаро. 21 14. 2010 сола. Багажо маҳкама? А, души губкават кадаги дайнаки. Кожный салон обшиват кадаги. Ага, дута электропакет. Дута обогрев сидений бародаро. Мотор 1.7. Як, ду, се, чорта пионер. Якта самбуфера бародаро. Яка чанд та кунаш? 27. Рақаму барои тамос 550 05 07 00. Ака нархи аниқша гӯед, ман нависам. Ака чатуни? 25. 25 та нависам шумо? Не, баз 21 11 бародаро. Тайнловка документ ҳама тарафа аст. Тайнловка документҳо чанд ха мондаге? Як сола документош, тайнловка 4 моҳи дигар, моторш 03. Маҳкама? Хуй намешава? 11. Тарaq, тарaq. Чанд Боз мепурсем чанд та гуфтастин? Не, накажеста. Чандаш мегӯем? 18 та. 18 та. Ҳаштоду шашум сол бародарон неки мешини хиёл мекунӣ ки на овая газ бензин а? Бензини холӣ. Бензини холӣ. Механика хай. Рақамҳо барои тамос 933 37 37 06 сол 86. Чанд сол? 97. Ай савз гирам. Хэтчбек 97 сол, мотор 1.6 простой. Бензини холӣ 883 30 30 37. Светиш савза. Салон простой. Люк дора. Механик, кондиционер надора, 107 000 пробег. Электролюка, люк. Ну, хали салон кузов тоза акайнеки. Хали автонамдуш кашол нестай. Понздаҳ бародаро 2003 сола. Мотор 1.6 бародаро. Тонировка дорад. Ака тонировка чанд қамон мегай? 10 моҳ. 10 моҳ дига. Механик да. Ин чизиш чи? Документҳои худаш мошина? 11 моҳ, 10 моҳ, ҳамаш 10 моҳ. Ҳамаш 10 моҳ монда. Механик да. Газ бензин? Бензин тоқа. Бензин тоқа. Чанд қа мехӯрам сол сатадан? 10 та. Мезанад 120 та мегардам. 120 та рашол 8 та қариб. Ҳа, чанд кам мехӯрам. Рақамҳо барои тамос 904 40 05 05. На бародаро Дайву Круз лицензия уже документош тайёрай, мегирем кор мекунем. Задний камера вид, камера задний вида. 2002 сол, мотор 1.6 16, 4 дискаи престижа, 33 33 уже. Кожа чехол дора уже. Коробка передача автомат, это электропакет. Автомат коробка чиқара гуфтем, кондиционер. Уютненькая, да, комфортнее, чем эти чизо. Ну, уже дорогая машина. Чанд та мегиш ака? 50 та? 50 та нависимаш? Ба ҳеҷ ка занг намезанад. 45 таш нависам? Када надодем? 48 нависам? 48 нависам шагане. Рақамотон як гап мезанем? Рақамои телефон. Рақамои телефон 900 03 03 62 62 45. С-класс бародаро, сечка чӣ ки мегӯям, задний камера вид дора. 98 сола. Мотор 1.8. Газ бензин ака? Газ бензин. Тонировка, документ, документ ҳамаш то як моҳ дига мондага шарочи. То 15 марта бошем. Як моҳ дига ҳам не, 20 рӯз. Дута электропакет бародаро. Коробка автомат 248 ҳазор. Кондиционер дора. Ин хали видео бародаро. Меша, майли. Рақамо барои тамос 93 456 81 81. Яка газ евро чорон. Яка чанд та гуфтем? 55 ҳазор. Чанд та бинависимаш? Чанд та бинависимаш? 56. Ман мегӯм камаш кунем 50 та бинависим. 52 ҳазор. 52 ҳазор ба метавониш. 95 сол бардор соҳибаш мегӯяд ки любой Nexia кафидагӣ дора ҳам ҷошон. И мисол кафидагӣ набуда. Мисол лапкошам кафидагӣ надора. Лапкошам, чашкио чи? Чашкошам на вагон. Он нарх ҳам 20 та нагӯем ки ба худо ку. Не 20 та намегӯем. 20 та нагӯем шир нормально. Газ бензин. Гарант чиқад Nexia. Гарант чиқад. Чӣ чӣ дора? Кондиционер, пансионер? Ҳама чӣ дора ака. Кондиционер, пансионер дора. Бачаҳои ғарибӣ гира ами хеле ғам наметара мошин. Кафидагӣ надора самглан мотор як сола документ. 283 ҳазор пробег механик як сола документ газ бензин. 4 баллон нав. 4 баллон нав. Не салонам хеле чӣ буда? Губкава кадаги минака. Тоза. Вагон аст. Я гирун вагон. Ҳа? Ямин бебра. Баҷа ямин бе. Оз бе. Ямин як секунда. Рақамои телефон та гувака? Документ? Рақамои телефон. 919 919 01 01 01 01 47 47. Документ я сола. Чанд сум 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 сум? 18 та гуфтесем? Садо меша. Садо меша. 15 та менависимш. Ака 15 та менависимш. Ғам наметан беҳуда. Ба худо вақте ки ту мисол ина бародаро тико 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 гуфтан ина тико мегирам. Дай тико 97 сол. 4 баллон короче. Мотори як як а? Як се? Бензини холи хай се цилиндра охи. Тико ҷон, худман губкават мекунам айра, агар надошта боша. Прикинь электропакет. Механик в общем нем хали салона Тико 197 ҳазор пробег. Тико хай ҳам мешава. 5 тага, оха 4 тага намешава. Не, я хело 4 тага хуйна ҳеч. Ба худо. Не ма родной хуш. 5 тага родной хуш. Хай Тико ҳам мешава, айда. Боз бо ин 15 та мегенда. Ҳамқа? Ин мошин шаҳр, мошин шаҳрае. Состоянияш ҳам қадар меарзада, охи транзит бе документош чӣ қадар ба? Налог палог дора? Ҳамаш. Сподаги? 7 моҳ. Пас ай биги я бор теқа. Вай 18 охи. 7 моҳ дора. А. Нарх 15 та. Номертона гап зан. 919 919 01 01 47 01 01 47. 99 сол бардаро дути тандовка документош чӣ қадар ака? 11 моҳ, 11 моҳ брат. 11 моҳ дига мондаги, а? Механика кондитсионер дора. 284 ҳазор пробег, губкават кадаги буда, кожа пожа ха чиқол пиқол ҳама қоидави. Каталог ша. Каталог ша ами одами мекадаги хичам мекунад газ бензин, қа проблема нест айва. О. Аҳа. Круг даро ҳамаш кадагиай. Ам хали кадагиай. Губкават кадагиай. Зум таблетка газаш. О, як. Шуд гап нест. Чанд та мегем? 33 ҳазор. 33 ҳазор. 30 та менависем шака. Ака 30 та менависем ша бо арзон мекунем. Не? Не, 30 та мешан кас 31 ҷӯши чо. 31 та, ҷӯши 31 та. Номерта гап зан ака? Қимат эда бозор. Бё гап зан номера. 988 988 21 37 37 21 37 37. Мошини Маяковский. Мошини Маяковский, о, Душанбе, а?